салом дӯстон, влогро аз уборка оғоз мекунем. Марҳамат, бо мо бошед. Тамошобино ҳолати кухни баъди меҳмоноя гусел кардан. ҳамихе ҳамаҷон бардак. ҳозир уборкаи сар мекунам кухнива ва посуда мешавам якум очередь. Тамошобино, ма кухня ба сар кардам. Он видеое ки дидед до буд, анайнаш после. Ҳамаи корома шудам, посудоя ба сар кардам ва шуста порядок кардам. Чашм, гуфти халқ, чашм метарсад, вале даст кор мекунад. ҳаво 13 градус хунук. Неки имрӯз рӯзи якум рӯзи ҳами хел гармӣ баъди ҳамон 2 моҳи хунукиҳои сахт ва хостим баъди ҳамон саати камтар плошад ба кӯдако ки бозӣ кунем, чунки баъди ки ин плошада оро додан вообще ягон рӯз ақалла ҳаво гарм нашуд, гарми чӣ хел ақалла 20 градус нашуд ки омада бозӣ кунем. Фақат 47-53 ҳамихе буд, нашуд барои ҳамин. Салом тамошобинон, ва дар сайтҳои ҳамон Нижнего Артес гуфтам ки феврал шуду, неки ҳоли ёлкаи украшенияҳои новогодния нагирифтим гуфтан. Неки имрӯз дидам ки мана ин тарафа полный гирифтиян, ғундоштиян ва ин тарафа мондиян, барое ки шаҳрвандони шаҳри Нижневарск гуфтиян ки камтар истад, барое ки вообще буромда нашуд ва зекада нашуд, чағ зада нашуд. камтар бозӣ кунад кӯдако гуфта. Ба моям имрӯз омдим, мумкин пагаҳо ғун дорад.
ва я горкаҳоя намедонам меғун дорад ё ҳоли китобаҳора меистад, лекин украшенияҳои новогодния меғун дорад. Они ту укотам ёд гирифта? Мана ҳамин горкаи нағз мебинад кӯдако. Фақат ҳадуша мечаспад, дигар мехе ҷои фасолаш ба намерадам, нигоҳам намекунадам. Ясминам өзаш ғеҷонак, худаш ғалтида рафта сияк илоҷ када. Пешхонангӣ анча баландтар. Инҷана ду хел ҳаякта мана хе пасту вай тарафанда баландашай. Мана инҷа вай чизе прокатба метиҳад канки ва давомаш па амахе вай кататься мекадаги ҷош. Пошли на троне, сфотографируемся на троне, на кресле. Отходи, отходи. Ясмин як илочка да омдос. Хес, чока доси? Ясмин. Дада. Ана ин писаче номаш Муҳаммадҷон. Мо парк ба будим. Якта подписчикам ки вохурдим, дидим ҳамунҷа кӯдако бозӣ кадосиян қати. Мана аз дур дида шинохтан, давида омадан шумо ваи канали Ясминка теҷе ман шумоям мебинам гуфта. Ҳамунҷа суҳбат када истодим. Чӣ хеле приятно як шаҳри бегонанда ягон ваета бини агар одамои худата. Имрӯз мо 3 намуд хонум мепазем. Дар ин ҷо аллакай хамири ман омода. Ман ҳамин қадар хамир кардам, бисёр намекунам. Ва мана инҷа начинкаш омода. Начинкаш ҳамин обычный пёз, сабзӣ, картошка, гӯшт, камтар зираю, камтар чеснок ва растительное масло ҳамроҳ кардам. Хамирам ҳамин обу орду намак, камтар равған. Ман боварӣ дорам ки бисёриҳо тайёр мекунанд, хонум медонанд, вале зуволаро кушодам. Зуволачаи ман намехел майда, барое ки тахтаи ман майда. Анакнун озо инҷа начинкаша мемолем. Ана мехел ва баъд қат мекунем. Ана мехел ду зуволаша тайёр кардам, аз мобайнаш тақсим кардам. 4 та шуд ва накнун ҳозир ба духовка мемонем. Боқӣ мондаша ҳозир тайёр мекунем. Ана дар дараҷаи 220 градус мондам. Як қисми дигараша парва мепазим, яъне манту қазонба. Анактун муддати 35 дақиқа меҷӯшонем, чунки қариб хонумо тайёр шуда истодааст. Ана ин духовкангиш. Ана ин бошад мантварканги. Парва пухтагиша гирифтам, дӯстони азиз. Қариб духовкангишам тайёр шуд. ҳозир ина намехел мебурам, ҳамашаю якбора тайёр мекунам. Сковородкая мондам, равған рехтам. Вақте ки равған гарм шуд, ин хонумои пухтагӣ тайёра боз мезирбонам равғанба. Бовар кунед хеле бамазза мешад. Мана инҷа аллакай зирбида истодан.
бисёр намезирбонем, ҳамон рӯш ки камтар сурх шуд аллакай мегирем, чунки уже дарунаш ҳанги маҳсулото пухтагӣ парранда коричка мешавад, амин хамираш ба мазза мешавад, боз равғанин мешавад. вақти бисёр намегирад, камтар мезирбад, уже камтар зирбад агар уже сурх мешавад. мобайни 5 дақиқа ва ҳамон 1 давеша зирбондам. 1 лагандаша ҳанги хонума. ана тайёр шуд. хонумои мо тайёр шуданд, дӯстони азиз. ана инаш дар пар пухтагӣ. ана инаш баъди пар боз дар сковородка зирбондам ва ана инаш бошад дар духовка. марҳамат, барои оилаҳои худ тайёр кунед, омода кунед ва наздикони худро хурсанд намоед.